Ассалом бобой барфи, барои чӣ вечеринкам наомадӣ? Агар меомадӣ, обрӯта мерезондӣ. Бо эҳтиром пидидӣ. Това. Ин чӣ навистааст? Муҳтарам акай Дедмароз, ба ман як суруд нависта те бо эҳтиром қадами қурбон. Вака вака вака, вуку вуку вукук, ватик ватик, ватют ватют. Нашуд. Бо гифта нахонадамина. Сөзонда партон беҳтар мани нозир. Баъдтар сөзонда мепартом. Кӣ навистааст бо? Акай бобои барфи биқаб. Имрӯз назди бозори Корвон ду заиф занозанӣ кардам. Дар бозор эҳтиёт бошед. Браҷон, ин Парвиз ТВ ва фирсонина. Адрес хато шуд камтар.